ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар пушти доми ватан назди Садбаргда ҷойгир мебошад. Аз ин тараф худи Садбарг, доми ватан, аз ин тараф танка. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат, худи бинои истиқоматӣ техпаспорт дорад. Ширкати сохтмонии Бахт З бардоштагӣ аст. Дар бино се талифта дӯстони азиз ва марҳамат, подъезди шашум ошёна ва худи хонаи фурӯшӣ. Евро двушка мебошад бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар шашум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 20 ошёна иборат мебошад. Хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Варианти беҳтарин аст ҳам барои зиндагӣ кардан ва ҳам барои иҷора супоридан. Дар минтақаи беҳтарини шаҳр ҷойгир мебошад, маркази шаҳри Душанбе. Нархи хона бошад 1 миллиону 5 ҳазор сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷей занг занед, пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.